салом ва бозам салом мухлисони барсаи бузург бошад ки ҳамаи курҳоятон хуб бошаду таъбатон болида. Аз шунидани хабарҳои мо бошад бозам таъбатон болидатар гардад. Чун ҳамешагӣ дар бораи авзои дастаи дӯстдоштаи шумо хоҳем гуфт. Барселона ба мавсими нав омодагӣ мебинад ва албатта дар арафаи оғози чемпионати нави Испания дар Барселона ҳам як қатор тағйирот ва таҳаввулот дида мешавад ки умедворем мо онро барои шумо гуфтаем, вале агар нагуфтаем хоҳем гуфт. Шумо фақат моро тамошо кунед ва аз ин ҳама огаҳ хоҳед шуд. Дӯстон, пеш аз бозӣ бо Ювентус ки 8 август баргузор мегардад, Барселона боз як бозии дӯстона дорад. Паго дастаи каталонӣ ҳаяти худро бар зидди РУБЛ Залцбург месанҷад. Барои бозам шавқвартар гузарондани ин бозӣ шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Шахсан ман Паго ба ғолибияти Барса дар якум тайм 5000 рубл ставка мемонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Сармураббии Барселона Роналд Куман чунин ақида дорад ки Демир пурра метавонад дар ҳайати асосӣ баромад кунад. Бояд гуфт аслан ӯро барои Барса 2 харида буданд, аммо ҳамагӣ як бозӣ дар Олмон бар муқобили Штутгарт маълум кард ки ӯ барои дастаи асосӣ омода аст. Инро ман нагуфтам, инро Куман мегӯяд. Акнун пурра рӯшан гаст ки чаро Куман Алекс Калядоро ба майдон наовар ва зиёда аз ин ба ӯ умед намебандад. Дар Олмон Куман Юсуф Демир ва Гавиро ба ҷои Калядо ва Рикипуш ба майдон овард ва воқеан ҳамлагар ҳатто гол ҳам зад. Гави 16 сола бошад ҳамчун ивазкунандаи Рикипуш дониста мешавад. Куман ҷавон кардани Барселонаро идома медиҳад ва пайдо гаштани як бачаи 16 сола гувоҳи гуфтаҳои болост. ҳафтаи равон мумкин аст Барселона Ильяш Морибаро аз даст диҳад. Гап сари ин ки Барселона ва Мориба дар бастани шартномаи нав ба мувофиқа нарасида истоданд. Мориба аз пешниҳоди Барселона норозӣ буда маоши медодаи Лапортаро кам ҳисоб мекунад. Барселона бошад бо назардошти вазъини иқтисодӣ ба бозингар маоши дилхоҳи ӯро пешниҳод карда наметавонад. Аммо дар ҳамин бастагӣ Жоан Лапорта ҳам андешаҳои худро ба таври зайл иброз доштааст. Ҳеҷ имкон надорад ки ӯ дар ҳайати асосии Барселона бозӣ кунаду сипас бепул равад. Чунин нахоҳад шуд. Ин шансро мо ба ягон бозингари даста нахоҳем дод. Агар шумо бозӣ кардан намехоҳед, мо вариантҳои дигар дорем. Чизе ки моро қаноат намекунад, ин бозингароне мебошанд ки мактаби Ламасияро гузаштаву дар Барса бозӣ кардан намехоҳанд. Ана михел як тазоде ки ба фоидаи ҳарду ҷониб нест, зеро Барселона мехоҳад Морибаро ҳифз кунад, аммо бо маоши паст, вале Мориба мехоҳад ки дар Барса бимонад, аммо бо маоши баланд. Дар ҳамин гирӯдор Барселона аз он хавф дорад ки ЧЕЛСИ Лондон аз вазъият истифода бурда ба Ильяш маоши 2-3 маротиб баландро пешниҳод мекунад ва бо гумони ғолиб Мориба онро қабул мекунад. Хулас, ҳамин ҳафта тақдири ин бача дар Барселона ҳал хоҳад шуд. Барселона ахиран зада Умтитиро барои рафтан аз даста розӣ кард. Чунончи маълум ина қиссаи рафтану мондани ин бозингари фаронсавӣ бештар аз 3 моҳ аст ки тӯл мекашад. Барселона ба варианти фурӯхтани ё иҷора розӣ аст, аммо чанд пешниҳоде ки таи ҳафтаи охир ба Барселона омад, Умтитиро қаноат намекунад. Вале қиссаи розӣ шудани Умтити ба рафтан аз Барса бо ин тамом намешавад. Гап сари ин ки Умтити шарти худро гузоштааст. Шарти ин аст ки ӯро ё ба дастаи бояд диҳанд ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад, ё довталаби асосӣ барои гирифтани унвони қаҳрамонӣ дар чемпионати худ бошад. Ана инро шартгузорӣ мегӯянд. Гуфти ҳамун гапҳо хай намегӯй ки намерам. Рости баъди шунидани чунин шарт фикр кардам ки ягона дастае ки чунин имконият дорад ин истиқлоли худамон аст. Ҳам дар Лигаи Чемпионҳои Осиё бозӣ мекунад ва ҳам шанси хуб барои чемпионӣ дар Тоҷикистон дорад. Чаро не? Самуэл, биё ҳам Тоҷикистонро мебинӣ, ҳам Лигаи Чемпионҳои Осиёда бозӣ мекунӣ, ҳам чемпион мешавӣ. Гашти дар ҳайати захираи Барса нишаставу зону табобат карда. Дар яке аз суҳбатҳо аз Жоан Лапорта пурсиданд ки ӯ Мессиро хоб мебинад. Лапорта фақат гуфтааст ки инҳо ҳама хобҳои ширинанд, аммо асли гап сари идомаи шартнома бо Месси меравад ки ҳар рӯз як хабари нав дар ин бора шунидан мумкин. Дирӯз хабар раст ки Барселона дар арафаи бозӣ бо Ювентус ки қарор аст дар доираи ҷоми Гампер баргузор гардад, бо Месси қарордоди нав имзо мекунад. Имрӯз бошад Лапорта мегӯяд ки бархе аз мушкилот дар ин ҷо мавҷуданд, ҳарчанд ки он роҳи бастани шартномаро намегирад. айни ҳол Месси дар Каталония аст, ҳарчанд ки бо даста машқ намекунад. Барои ба даста пайваст шудани бозингари аргентинӣ ӯ бояд шартнома дошта бошад, аммо ҷонибҳо ба ин назаранд ки
дар бастани шартномаи нав бо Месси мушкилоти калон мавҷуд нест. Фақат бархе аз ҷузъиёти майда чӯйдаро бояд ҳал кард. Боқи пагоҳи рӯзи дигар ин ҳама ҳаллу фасл мешавад ва Месси дар ҷоми Гампер муқобили Ювентус ба майдон хоҳад баромад. Аслан ба мондани Месси дар Ла Лига на танҳо худи Месси ва Лапорта, балки президенти Ла Лига ҳам мароғ дорад. Зеро будани ӯ дар ин чемпионат аз лиҳози иқтисодӣ ва молӣ хеле фоидаи калон дорад ва ҷои шубҳае нест ки мо хабари бастани қарордоди Мессиро бо Барселона фардо ё пас фардо расонаҳӣ хоҳем кард ва шумо онро шоҳид хоҳед шуд. Барои имрӯз тамом. Андеша ва лайкҳои шуморо мунтазирем. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.